мушкале ки коргарои давлат меган ин одамо дар вуҷудшон касали безеб доранд ва заразни яъне ВИЧ. ай сабабе ки дар Тоҷикистони хеле одаморо бад мебинанд, бар он қара ҳамин одамо скриват менанд, агар не 2-3 баробар зиёда. Остановитесь! ай тарафи қонун бигирем, ин одамо легал наметавонанд ки зиндагӣ кунанд, ҳечшон намегӯянд, не ки 18 октябри. Шумо мара тарсондани будем. Шумо мара ҳам хеле тарсондани будем ки ма дигар инстаграм накунам, дигар ма видео снимат накунам, инстаграм ма удалит кунам, ютуб ма удалит кунам, дар ягон ҷо надорам. Шумо сартон созай, ягон касали асабӣ надорад, не? Агар касали асабӣ дошта бошад, биред ягон дар таги видео ссилкаи голосованиро мемонам. Подпискаро фаромӯш накунед ва колокольчикро биҷиқед ки видеои нав партофтем дар шумо биёянд. То видеои оянда ҳамада хайр.